салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. кӯмаки шумо бошад дар канали мо обуна шудан ва дар ҳамин видео лайк мондан аст. агар ки лайк монда боше, пас мо оғоз мекунем видеои имрӯзара. Хабиб Нурмагомедов дар бораи тамрин дар лагерь. Хабиб Нурмагомедов алакай хабар дод ки моҳи сентябрь ният дорад тайери барои бой бо Части Гэтжи ҳамроҳи тренери худ Хавер Мендес оғоз кунад. ин бой бошад 24 сентябрь барпо хоҳад шуд. Хабиб зидди Гэтжи. хуб, биед гӯш мекунем Хабиба ки чӣ гуфтааст. ин бениҳоят тайери вазнин хоҳад шуд. моҳи сентябрь иншолло бо Хавер Мендес хоҳам буд ва ин тайери аз дигар тайериҳо умуман фарқ хоҳад кард. шуморо ёд кардам. навистааст Хабиб. дар моҳи сентябрь мо таърихро идома хоҳем дод. навистааст дар ҷавоб Хавер Мендес. варзишгари тоҷик Фаридун Одилов бо варзишгари рус Сергей Романов 22 август дар Татаристон дар турнири GFC 27 муҳориба хоҳанд кард. дар ин муҳориба ба варзишгари тоҷик Фаридун Одилов муваффақиятро таманно мекунем. ҳарифи ӯ Сергей Романов варзишгари 30-солаи намояндаи клуби Сечпро буда варзишгари сертамошотарин мебошад. Айнихол барандаи 3 маротиба падрияд ғолиб будааст ва рекордаш 73 ки 12та ғолибияташ дастрошни аст. хеле фаҳмиде дӯстон, варзишгар дар ҳақиқатан варзишгари пурқувват мебошад ва бояд гуфт ки Фаридун Одилов бошад варзишгари 27-солаи намояндаи командаи Тим Байонов ва клуби Ахмад Таҷикистон мебошад. ӯ 12 муҳорибаи профессионалӣ гузаронида дар 6таи он ғолиб гаштааст. ба фикри шумо чемпиони нав дар лигаи GFC кӣ хоҳад шуд? Фаридун Одилов ё ин ки Сергей Романов? фикртона ҳатман дар комментария нависе, дар видео ҳатман лайк моне ва мо боша бо шумо хайр хуш мекунем. То видеои навбатӣ. хайр.